Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Имрӯз 20 феврал аст, қарор дорум дар мошинбозори Душанбе, рӯзи якшанбе аст ва он мошиное ки шумо дар комментария нависондагӣ ҳастен, мо ҳамаша съёмка мекунем, ҳама рӯза қисм ба қисм видео карда барои шуморо пешкаш мегардонем ва раҳмат ки бо мо ҳастен ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. Имрӯз 20 феврал канали Автолайф ба 210 000 подписчик омада расид. Як бори дигар миннатдории худамро ба ҳамаи шумо бародарон мерасонам ки моро дастгирӣ мекунед ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. Бародаро, навора то охира тамошо мекунем, албатта ки дастгириро фаромӯш накунед. Бародаро, ма тасмим гирифтем ки дар як рӯз ду видео барои подписчикои канали Автолайф пешкаш бигардонам, чунки хоҳиши бисёри бародаро буд. Агар шумо дар фикри ман розӣ бошен, фикротонро ҳатман дар комментария бинависонед. Кӯшиш мекунем ки дар як рӯз ду видео барои подписчикои канали Автолайф пешкаш бигардонам. Раҳмат, саломат бошед, Худованд меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад ва шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Бисёри бародаро гелик мегуфтанд, гелика ай геликда зур шаюфтагием, тамошо мекунем. Американский джипай 2006 сол, объёми 5.4 қатъияи, объёми 4.5 бензин. Ҳуҷҷат тонировка кардагиай, солонаи ҳуҷҷат тонировкаш. Маромат. Ина Толибшоу, канали Автотиҷан съёмкаш кардагиай, иншолло ки мебурад видео дар канали Толибани. Маромат, як салоншам тамошо кунем. Агар хафан тамошо кунем, биёд я рости гап, агар ана арабо бисёр мошина мебаранд, ҷои қумзора ку ам бисёр айш мекунанд. Ёхи ироли як даронш бишинен ай кунем, роҳат мекунем. Я хобира нақша 180 чанд сум яка нақша? Хоб 180 000 мега, номра кара мемонем, занг мезанем, бу барои шуморо бештар маълумот метаҳанд. Хоб 993 743 71 77. Маромат. Айноми канали Автолайф занг бизанед бародаро, бо барои шуморо арзон мекунанд. Харидори аниқ бошед, мен мошина бояд пеш бибинед. Хоб мошин мошини ҳамин шаҳр аст. Toyota Camry бародаро, Camry D солуш 2002 японка. Объёми мотор 2.4, мошин вагон. Хоголи растамошка ҳатто шидагӣ нест. Якам мега ки хидм растамошкаша мекунем, метемаш. Хулоса шумо агар мошин ба шуморо маъқул шавад, мен мошинаи пеш бибинен, номра карани мемонам, метавонед занг бизанем. Хоб барои шуморо бо бештар маълумот мекунам. Маромат, салоншо як тамошо кунем. Хоб коробкаш автоматай, мултирул, старт-стопай, хоб кондиционер, ҳама навротош кор мекунад. Марван як хафам тамошо кунем. Нархира чанд сум гуфти ака? 127 ҳазор растамушкашам хидмат мекунӣ метишане? Бале, бале. 127 ҳазор растамушка ҳамашам мекунам метан. То номро телефона бугу ака. 555 555 36 36 13 13 13 553 та 5 36 13 13. Хундаи Эқиус бародаро солаш 2012. Объёми мотораш 3.8 бензин, камера пеш, ҳафо кор мекунад. Хоб, 4 та баллон нав. Мошин тонировка кардагиай, уҷа тонировкашам ҳаст. Хоб, обогрев сидений, лифт, автоматай коробкаш. Хоб, пробег нишон додагӣ нест, старт-стопай, бор компютер, климат-контрол. Хоб, ҳама навороташ кор мекунам. Фулай. Кош массаж мезана, обогрев. Гуфтум оша. Обогрев пеш, хафо, массаж, хоб, комплектация фул. Марман як хафо ҳам тамошо кунем. Хоб, нархша чанд сум гуфти ака? Нархша? 145 та. Номро телефона буга камонем. 987 987 83 83 25 25 25 25. Хоб, занг мезанен, якабу барои шуморо бештар маълумот метаҳанд. Хай бо ин вақтон дидем ҳолати мошина. Ай номи канали Автолайф суҳбат кунем, бо барои шуморо арзонам мекунад. Марамат бародаро, Прадо солаш 2009, мошин вагон Прадо 1. Рости гап бисёри бародаро аз ҳамин хоҳиш кардагӣ буданд. Имрӯз барои шуморо як ду таста ана пешкаш мегардонам. Ҳолатҳои хуб хуб шаванд. Солаш 2009, объёми 4 қати, хоб, шаштаган. Марамат салонша як тамошо мекунем. Хоб, обогрев пеш, хафо, ана мошино вагон. Хоб, автопилот, мультирул, коробка автомат. Хоб, монитори калон, обогрев пеш, хафо. Хоб, ҳама наворот кор мекунанд. Хоб, объёми мотораш 4 6 цилиндра бензин. Марҳамат, як тараф мошина хушрӯ тамошо кунем. Хоб, старт-стоп, автопилот, мультирул, автомат коробкаш, монитори калон, бор компютер, климат-контрол. Хоб, ҳама наворот кор мекунад. Нархша нарх мепартем ака. Куҷо шидӣ? Нархша чанд сум гуфти ака? 240. Хоб, 240 ҳазор мега. Ай номи канали Автолайф занг бизанем, бо яка барои шуморо ана арзонан мекунанд. Бо харидори аниқ бошен. Номерош ҳама мемонам, занг бизанед 88 4 1 639. Ане? Уш кадом солай? Не, аём шам. Хоб, ин ҳамин бародар бо як тайга дорад, солаш 2009. Объёми 4 шаштага. Ишам вагон. Хоб, камера пеш, қафо кор мекунад. Раҳо ки башар, раҳо ки. Хоб, обогрев лифт, автопилот, пробегиш 190 ҳазор, коробка автомат, хоб, старт-стоп. Ҳама наворот кор мекунад. Маромад агар хафо ҳам мегирем, агар хафо ҳам тамошо кунем. Мошино вагон ҳолатошон беҳтарин. Хуб, нархша ишав нарх якам чанд сум иш? 235 ҳазор номро акара мемонем. Хуб, 88 4 та 1 639. Аядаш кадомиш маъқул мешавад, бо арзонан мекунам.